ҳангоми эҳсоси заминҷунбӣ дар дохили бинои истиқоматӣ дар ҷойи кор ё дигар иморат ба вохима наафтода амалҳои худ муҳофизаткуниро анҷом медиҳед. қадами аввал дар фарш шинед. қадами дуюм бо дастонатон сар ва гарданатонро пӯшонед. қадами сеюм бо дастонатон ламс карда мизро пайдо кунед ва зери он худро ҷой кунед. пояи мизро бо як дастатон маҳкам қапед. бо дасти дигаратон сару гарданатонро пӯшонед. дар ҳар маврид асоро дар наздикии худ нигоҳ доред то вақте ки ларзиш қатъ мегардад онро истифода баред. заминҷунбӣ метавонад сабаби афтидани ашёҳо ва ҷиҳози хона, корхона ва дигар иморатҳо гардад ки ин ҳаракати шуморо дар ҳуҷра душвортар мегардонад. барои ин шумо бояд ҳангоми кӯчидан оҳиста ҳаракат кунед ва дар роҳ монеаҳоро тафтиш кунед. ҳангоми дар замин афтидани ашёҳои зиёд пойҳоятонро аз замин набардошта бо эҳтиёт ҳаракат кунед. истифода барои ин усул эҳтимолияти афтидани шуморо камтар мекунад. шумо бояд пешакӣ барои муоширати худ батареяҳо ва лавозимоти иловагиро захира кунед